сехонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав дар ноҳияи рӯдакӣ наздики бозори давлати Зафар ҳозир суруғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи фабрика ва мости 46 микрорайон, дар ин ҷо бозори давлати Зафар. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ, дар ин ҷо боғ ва хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем. дар ин тараф бошад мактаб, боғча, масҷид ва аз ин гардиш боло мерем тарафи бозор. Хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 6 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 3 ошонааш ҷойгир аст. Духонагае сехонага кардагиан бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 3 ошонаи бинои новостройка. Хона бо таъмири нав таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. Якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. фавран фурӯхта мешавад бо нархи 499 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. даромадгоҳи хона, роҳрав, ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ҳуҷра ошхона, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳоҷатхонаву ҳаммом шурӯъ мекунем. сабти хона ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.